Ассалому алайкум, ман Тоир Набиев аз шаҳри Кӯлоб. Хитоб ба Хайрулло: ту ба Иззат Амон чӣ кор дорӣ? Ба сиёсати давлат чӣ кор дорӣ? Ту худат як ҳаромхӯр, як порахӯр. Эҳтиёт ки худта аввал. Чӣ гап зестай, чӣ кор кестай? Охи, процентҳои гирифтагии ту, мақсад, процент мехӯрӣ, ҳалолай? Намедонам, дигар чӣ бугум. Охи, як ҳаромхӯрӣ, процентҳота чӣ ҷавоб мегӯӣ ту ба ин гапҳо? Чияя, чӣ тарияя? Охи, намедонам, чӣ бугум дигар, як ҳаромӣ.